ассалому алайкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. берӯз ман давно дар фамилият пливат кардаги ҳастам. чӣ ки шумо гуфтен, мардуми рус дар таърихаш ба миллати тоҷик хиёнат кард. берӯз причём иҷода миллат? ман кӯшиш кардам ки бояд гурӯҳи бисёр дар территорияи Российской Федератсия бояд как экстремизм запрещено бошад. Дар байни 16 соати 18 минут дӯстон, вақте ки ман дар шабакаҳои иҷтимоӣ гурӯҳи бисёра варақ задам, 100% гуфтам метавонам ки мо гурӯҳи бисёра как пиф, яъне как назад терроризм эълон кардем. чӣ коре ки анҷом медиҳам ҳасти бошад, баъд Тоҷикистон мерам, и дар Тоҷикистон ани пешниҳод мекунем. берӯз чӣ суханое ки кардаги ҳастӣ чез нотариус перевод мешавад 16218 рубл. 16000 берӯз. ҳамаи шуморо ба номи мухолифи тоҷик агар оптан дар чорный рынок как проститутка бубурорам, ҳеҷ кас шумо 16000 рублда намехарад. барои ояндаи миллат Исоқов Айюб тайёр аст ки миллионҳо расход кунад.